Омина Теҷи, ассалому алайкум. Лайк хаб бародарҷон. Алайкум салом, апаи Омина, хуш омадӣ. Раҳмати калон, зинда бошед. Аз ин даи канал ҳеҷ ка нест, яку эфир кардем, ҳеҷ ка намеяд. Ина эфир сар додем ба канала. Ҷавоб кати хулиган гуфтум, ҳамин кӯдаке бечора чӣ кортон карда, ҳарчи мегӯ. Гуфтум ҳамин кӯдак. Охи кӯдак мега ки ҳар рӯз мега ман мардак нестам мега. Ҳамхали не як кас омад. Хуш омадӣ, апаи Омина. Созай хубен, шаматон созай. Тамос дар подписчики. Чуа? Салом алейкум, шабтон ба хайру шодӣ бошад. Алейкум салом, шаби шуморам ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед. Админи канал новия. Давай, парод ба худо, канал ты гирифтем, удалить кунед хуб. Не, ози алиш мекунем. Ном шуд девонахона мемонем. 1080 подписчик дорад. Танести даи. Я брат, братчика подарка кард. Раҳмат эй Азим. Азим. Шед гап нест. Ҳам лекин ваъда кардӣ, да ваъда истоди. Раҳмат. Ай подписчикои бисёр ай Азим шабия. Шаби ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Раҳмат, шаби шуморо. Ту дам як канал бигирем, Ҷамол? Биё як каналат бигирем, э бача. Канали мо бигир? Ҳа? Воҳ, ягон телефони нав бигирум. Якум лайк, дӯсти азиз. Раҳмати калон, зинда бошӣ, бародарҷон. Ин канала мо харидагем, ин канала нав нахаридем, ай дасти админаш маҷбурӣ гирифтем. Мақсад ки канал ай мо айда нест, ай ҳози соҳиби канал, дигар канал канал короче дар дасти мо ай. Хуш омадӣ. Давай, поён ба худо, Азим. Э, бравсодам телефонро меғалтонӣ, ҳуй бухой. Ран кӯдак наша, блин. Охи нагрезон ягон тара талхи кафкада. Субра. Зинда бош. Ман апа. Раҳмати калон, агане апаҷон, зинда бошӣ. Эффектаи афти хитмабини бу. Дил базини бихна. Хеле эфир мекунӣ. Як картинки монам. Картинка монда намешава худаи. Чида? Та ҳуй меша. Чо одмо мемонам. Бро ай бро ай чати чати. Канал нав гирифтем. Канал на эфир дар иҷа иш. Канали Азима нав харидем. Ашурмаҳмад да. Ма хайна чак-чак Не, буро шумо ном. Не, намекушум, ма худат Э, бикуш. букши бара нишон чӣ мекунӣ?